Ана баъд аз анаи гуло ёям амихе 160 сомон. И заминаш сери баринай. Коричневый серия якҷоя амхелиштагай 160 донада. Ина марҳамат. Сангошон бисёр задагай. И кабути баландай кабутай 160 донада. Анаи сабза бинен. Аҷоиб бод хушрӯ. Марҳамат 160 донадай. Оптумда бо арзон мешава. Баъд ҳаст анаи намудо. Иношам ҳама хел 160 сомонӣ. Хушрӯ чанд ранг дора. И рангоша ман нишон метиҳам то на. Тамошо бино. Иям кабути баланди хушрӯва иҷада наомадистай. Сафедча омадистай. Инчунин сирхшастай. Марҳамат. Хулоса ҳамаи ҳамино доинган. Доингои фасон. Баъзе бо машмода тигриша нишон метиҳам. Бисёр одамо тигра нағз мебинанд мепурсанд. Марҳамат анаи намудуш тигри. Омаде? Ина духтаракое ки тигра нағз мебинед, анамхе гилои новинкаи тигриёви омадагӣ ҳаст. Ай ози се рангай. Ай ҳамин намуд се ранг омадагиай. Нархои иноям 160 сомон донадаяй. Оптумда бо арзон мешава. Марҳамат. Инҷа коричневиша? Коричневий ба будия кабута. Ина коричневиш ҳастай. Диден? Шоколад мича. И дигар рангай, дигар рангай. Ой кабудора ина ай бирзовия бинен. Ана ин намудуш сеюм рангаш. И заминаш серияй. Ана ин якум нишон додагим. Фиолетови дора дарунушта диден? А ин намуд надора фиолетови кабуд дора. Хулоса 160 сомон. Анамхе фасон. Доингои хушрӯ. Баъд анамхели доингастай. Амхели гул. Рангаш аҷоиб нозукакай. Кабутак. Осмонияй ва фикрам. Беҳад нозукай рангаш. Ази гул се рангай. Рангошам ази машмода нишон метиҳам. Нархошон ҳамаш як нарха. Ина. Иям кабути торикай видеода сафедча омадистай. Баъд ҳаст анамхел сабзаш. Инам амхел сабзакай. Дидед? Аз ду рангои хучун рангои аслишон камакак маълум мешава. Хулоса 160 сомон донада. Оптумда бо арзон мешава. Ҳамхе нархои ҳамхе сангои фасони наздик задагай. Ина тамошо бинони азиз. Ина ям доингай. И гили занона барои занҳои калон агар гирифтанӣ боше. Анамхел занона 160 сомон донада. Ази як ранги дигаам дора. Ози нишон метиҳам. Ҳамаи ҳамин видеое ки имрӯз ман нишон додам шумода 160 мебуд материалош. Марҳамат. Хоҳишмандо чизе ки дар корай нависен, сурат гирен, мада партоен, мада ставкара шумода фаҳмонам. На, ям гали занона. Кас седа дар кор бошад. WhatsApp-мон дар рӯи экран ҳастай. Хулоса бо ҳамин саломат бошед. Хайр то видеоҳои оянда.